Марҳамат, пешниҳоди шумо. Боз мо чӣ хел метавонем, ки ҳамин коргарзани ҷавонро дар мавриди ҳамин мавзӯи имрӯза, пешбурдани ҳамин ширдиҳӣ барои кӯдакаш мусоидат кунем? Он проблемое, ки шояд, масалан, ҳаст, пеши модар меистад, барои бартараф намуданаш мусоидат кунем. Аввал, яъне ки маълумотнокии ҳар якти корманд, ҳар якти занҳое, ки ширдеҳе, ки дар корхона кор карда ба кор мебаранд, маълумотнокии онҳо бардоштанома дар кор, ки ҳар якти корманд бояд ки донад ҳуқуқи худашро, донистанаш дар кор. Ғайр аз ин, ҳар якта корхонаам роҳбари муассиса бояд ки аз чи аз қонунгузориҳоро бояд ки иҷро карданаш дар кор, новобаста аз он ки корманд муроҷиат мекунад ё ки муроҷиат намекунад, бояд ки вай ба шароити мусоида мусоид карданаш дар кор, ки бояд ки баъзе ҳолатҳо мешавад, ки корманд, чӣ хеле ки мана гуфта гузаштам, баъзе кормандо аз тарси он ки ҷои кора аз даст надиҳанд, барои ҳамин муроҷиат намекунанд. Ҳамин бояд ки ҳар якта ина як сол, мобайни як сол ба ина шароит мусоид кардан мумкин. Дар соҳаи тандурустӣ ҳама вақт ва новобаста аз он ки муроҷиат мекунанд ё вай, ҳаракат роҳбарои муассисаҳо ҳаракат мекунанд, ки ҳамин кормандое ки ширдӣ агар вай бошад, агар барои ки мусоид кардан ба шароит фароҳам меофаранд. Фаҳмод, ташаккур. Хуб, марҳамат. Бале, албатта, марҳамат. Шумо чӣ пешниҳод доред вобаста ба ҳамин мавзӯи имрӯза барои пешбарии ҳамин синамаҳконӣ, худ дар хона, худ дар ҷои кор, бахусус дар ҷои кор, барои он ки кӯдак аз модараш дур нашавад, бо шири модар таъмин бошад, чӣ бояд кард? Аз модари солим кӯдаки солим тавлид мешавад. Шири модар аз ҳама беҳтарин, серғизотарин ва сирояти бемориҳои дарунравӣ, сирояти бемориҳои дарди гӯш, дарди шикам ва сирояти бемориҳои роҳи нафасро эмин мегардонад. Шири модар мустаҳкам ва устахонҳои кӯдакро мустаҳкам мекунад. Шири модар аз ҳама беҳтарин ва серғизотарин мебошад. Шири модар шираи ҷони ман аст. Шири модар дар тамоми дард дармони ман аст. 100 ғизо гар тифлонро хушку тар аст, ҷои шири модар аммо дигар аст. Ташаккур, саломат бошед, ташаккур. Хуб, марҳамат, вобаста ба мавзӯи имрӯза агар ягон боз пешниҳод бошад, мешунавем. Марҳамат, ба хотири дастгирии модарони коргар чӣ кор карда метавонем мо? Муассисаи мо муассисаи таваллудхона ҳаст. 99% зан ва коргаронро занҳо тартиб медиҳанд, ташкил медиҳанд. Оиди ҳозир ин масъала гуфта гузаштанд, ки баъзе модарҳо ҳастанд, ки ҷои воҳиди корима чи аз даст надиҳам, тез ба кор мебаранд. Мувофиқи Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шудааст, ки модар 1,5 сол шинад ё 3 сол шинад, бояд ки бо воҳиди кории худаш, вазифаи худаш биёяд. Дигар вазифао то ки ариза нашавад, вазъи истеҳсолӣ нашавад, дигар вазифа партофта намешавад. Модароне, ки кӯдакони навзод доштанд, онҳоро мо, масалан, қабул мекунем аз сабаби вазъи истеҳсолӣ рӯзи кори номаҳдуд, яъне ки соати кори камтарин, нопурра, рӯзи кори номаҳдуд. Мана хел як воҳиди корӣ бошанд, оиди пешниҳоди аризаашон 0,5 воҳиди корӣ, яъне ки 3,5 соат, 4 соат фаъолият мебаранд. Дар мавриди, масалан, фарзандашон боз бузургтар шудан, онҳо метавонанд боз метавонанд боз воҳиди кори худашонро гиранд. Ҳамин мавзӯъ. Дар моддаи 224 Кодекси меҳнат рухсатӣ барои нигоҳубини кӯдак додааст, ки бояд ҳар як корманд, ҳамин корманд зане, ки ба рухсати ҳомиладорӣ таваллуд мебарад, баъди таваллуд бояд то синни яксоли шашмоҳагӣ бояд бо пардохти як нишондиҳанда барои ҳисобҳо, кӯмакпули оилавӣ, халқ ба мегӯянд, ки ширпулӣ, вай бояд то синни 1,5 солагӣ. Акун инҷава ҳолатҳое ки мешавад, то зан, то ҳамин корманд маҷбур нашавад, агар банкаш бошад, қарзаш бошад, кредит мегӯянд ва ғайра, агар ҳаёт маҷбур накунад, ин зан корба намебарад. Вақте ки ҳамин зан корба ки баромад, мо аз роҳбарои корхона, корфармо, корфармоён хоҳиш мекардем, ки ҳамин кормандоя ҷои корашона ҳам таъмин кунанд, корманд наҳаросад, аз имтиёзҳое ки вай ба пешбинӣ кардааст қонунгузор маҳрум накунанд. Мана чӣ хеле ки инҷа ба соҳаи бофандагӣ муаллима гуфтанд, қолинҳои қайроқум ба солҳои қаблина 2 соат медодиянд. Барои чӣ? Қонунгузор 1 соат пешбинӣ кардааст. Мана корфармо якҷоя бо иттифоқи касаба дар шартномаи коллективашон ҳамона ҳамроҳ кардиянд. Барои чӣ мо имрӯз наметонем? Мо ҳамин пешниҳод мекунем, ки шартномаи коллективӣ ин қонун барои анаму ташкилот. Вақте ки коллективи меҳнатӣ шартномаи коллективиша дар маҷлиси умумӣ қабул мекунад, ваҳо метавонанд якчанд имтиёзҳоя барои ҳамин кормандо пешбинӣ кунанд. Марҳамат 2 соат кунанд, 3 соат кунанд. Ин хе кормандон, муҳтарам тамошобинон, касе ки моя мебинанд, ин якта дута тоқа тоқа аксарияти одамҳо ин то 3 солагия нигоҳбин мекунанд. Ҳамин ман чӣ хеле ки қайд кардам, ин зиндагӣ маҷбур карду ин коргарзан ба кор баромад. Вақте ки ҳолатҳое мешавад, ки бо зарурати истеҳсолӣ мутахассиса даъват мекунанд. Мутахассисе ки даъват карданд, мутахассис аллакай шароити худаша дар шартномаи меҳнатиаш маҷбур мекунад, ки корфармо вая ҳамина пешбинӣ кунад. Вақте ки худи коргар ки баромад аз тарафи қонунгузор ҳамиқа пешбинӣ шудааст, ман хоҳиш мекардам, ки ҳамина риоя кунану дастгирӣ кунанд ҳамихе корманда. Беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Аз ҷониби худи хуб хадамоти назорати давлатии ҳамин соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ имрӯз кадом корро иҷро кардан мумкин ё ба роҳ мондан мумкин аст, ки то ки ана ҳамин нуқтаҳо риоя гардад дар коргоҳҳо барои беҳтар намудани шароити модару кӯдак дар корхона? Барои беҳтар намудани ҳамин шароит барои занҳои коркунанда бояд корҳои тағриботӣ ташвиқотӣ бурда шавад аз ҷониби кумитаҳои иттифоқи касабаи корхона, аз ҷониби намояндагони корфармоён. Чӣ хеле ки ман гуфтам, семинар машваратҳое ки мо мегузаронем, ана ин корҳои фаҳмонидӣ ва мехостам, ки ҳамино мо муроҷиат ҳам кунанд, ки ана ин он корхона шароит муҳайё нест аст ва дар ҳолате ки шароити мусоиди бехатари меҳнат ва ё барои ҳамин занҳо, барои умуман кормандон аз ҷониби корфармо дар ҳолати мусоиди меҳнатро фароҳам наовардан, мо метавонем нисбати он корфармоён мутобиқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 94 қисми 1 парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз намоем. Дуюмаш ин ки чӣ хеле ки инҷо мавзӯи мо асосан барои танаффус, барои ғизодиҳӣ, қонунгузор ва ҳангоме ки кодекси меҳнатро қабул кард, бо назардошти анамин хулосаҳои тиббӣ то 1,5 солагӣ муқаррар намудааст. Чӣ хеле ки инҷо мана модарони бузург гуфтанд, бо шири ҳамун худи ҳамун модар барои таъмин намудан то 1,5 солагӣ шишта вайҳо бояд ки фарзандашон солим ба ин ҷамъияти мо мутобиқ тайёр намоянд. Фаҳмо, ташаккур. Инҷо боз ҳолатҳое ҳаст, ки гуфтанд, ки шояд вай зан маҷбур мешавад ва аз 1,5 солагӣ пештар, масалан, аз то 1,5 сола шудани кӯдакаш ба кор мебарояд. Дар ин ҷода муаллима, вақте ки баъди рухсатии ҳомиладорӣ ва таваллуд, вақте ки шаҳрванд омада ариза мекунад, ки ман то 1,5 солагӣ мешинам, тибқи талаботи моддаи 24-25 кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон корфармо шартномаи ба ҷои корманди ҳозир набуда дигар кормандро мегирад. Вақте ки ин зан омада муроҷиат мекунад, муваққатан ба ҷои корманди ҳозир набуда то 1,5 солагӣ гӯё ки ҳамина ҷошо мегиранд, вай баъд аз 7 моҳ омада мегӯяд, ки ман кор мекунам. Анаку инҷо ин корманд ҷавоб додан дар кор намешавад. Барои ҳаминам дар асоси аризаи ҳамун зане ки таваллуд кардааст, ба вай рухсатӣ барои нигоҳубини кӯдаки то 1,5 солагӣ дода мешавад. Мо муроҷиат мекунам, ман кор мебуромдагӣ, роҳбарам кор надодасу, вай ба фармон шудагӣ, вай ба аллакай ҷошбе шартномаи ба ҷои корманди ҳозир набуда баста шудааст. Инҳоям бояд ки ҳамин ҳомилазанҳо ба назар гиранд. Ё дар баъзе ҳолатҳо ман бихай ҳамин сол дута муроҷиат шудагӣ буд, ман номи корхона албатта инҷо намегӯям, омаданд ки ман ҳомиладорам, мана роҳбарам аз кор рав гуфта истодааст. Мо рафта вай зана ҷош буд, бо азиги барқарор карда короша ҳамаша вай карда додем. Албатта муроҷиатҳо мешавад вобаста ба рухсатии ҳомиладорӣ ва таваллуд барои нигоҳубини кӯдак. Баъзе ҳолатҳо мешавад, ки дурни ҳамин то 1,5 солагӣ бо як бор ҳомиладор мешавад. Масъалаи пардохтош ба албатта ин аз мавзӯи берун баромадем, ин мо посух медиҳем. Як саволи охирон дар мавриди мавзӯи имрӯзаи барнома. Масалан, ба ҷуз он ки муроҷиат мешавад, намешавад, худи хадамот, масалан, салоҳият дорад, ки як тафтишот мешавад, як назорати нақшавӣ дар ҳар як корхонаҳое, ки масалан ҳудуди аст, вобаста ба ҳамин мавзӯъ назорати нақшавӣ гузаронад? Назорати нақшавӣ, ки аз ҷониби Шӯрои ҳамоҳангсозӣ тасдиқ дода мешавад, мо дар баъзе корхонаҳое, ки анихи саноатӣ, анихи занҳое, ки бисёр кор мекунанд, ташхиси шароити меҳнатро мегузаронем. Дар мавриди гузарондани ташхиси шароити меҳнат мо ана ҳамин паҳлӯҳое, ки барои занҳои ҳомиладор, комната гигиены для женщин мегӯяд, барои занҳо, ҳама ина мо дар назар ба назар гирифта мебинем. Ё ба наздики мана дар корхонаи Ветасилки Вьетнам мо ки ташриф овардем, мо ҳамаша худам рафта даромада дида, хулосабарорӣ кардагӣ. Фаҳмо, ташаккур, саломат бошед. Тамошобинони азиз, ҳамагӣ якчанд дақиқа ба дигар шабака пайваст нашавед, бо Симои мустақили якум бимонед. Шумо ток-шоуи Печтоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо оиди фароҳам овардани шароити мусоид барои модари ҷавон дар коргоҳ. Вақте ки ҳамин корманд маҷбур шуд оиди ба кор баромадан то ҳамин синни яксолаи шашмоҳагӣ, дар асоси талаботи моддаҳои Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон корманд бояд як моҳ пеш корфарморо огоҳ намояд хатти, ки ман хоҳиши ба кор баромадан кардам ва маро бо кор таъмин намояд. Чунки чӣ хеле ки мана устоз дар ин ҷо қайд карданд, аллакай ба ҷои вай корманд муваққатан як корманди дигар гирифтагӣ, барои вай корманда ба кор таъмин кардан як моҳ пеш огоҳ мекунад. Ин як тарафи масъала. Дигар тарафи масъала, вақте ки корманд ба кор мебарояд, аз кадом сана ки набаромад, дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи суғуртии давлатии иҷтимоӣ аз ҳамун рӯз пардохти кӯмакпулӣ қатъ мегардад ва корманд музди меҳнат мегирад. Чунки бояд корманд интихоб кунад: ё кӯмакпулӣ гирад, ё музди меҳнат. Албатта, музди меҳнат бисёртар, калонтар ва музди меҳнат мегирад. Фарз кардем, ки ҳамин корманд 3 моҳ кор кард, 4 моҳ кор кард, шароити корхона ҳамин барои ғизодиҳии кӯдак ташкил карда шудми ё ин ки корманда фарзандаша оварда буда, макондаамба овардан, ҳамин корманд ду се маротиба бемор шуд. Албатта, чӣ бояд кард? Албатта, дар оила баҳсҳо пайдо мешаванд. Мумкин шавҳараш мегӯяд, ки кор накун, ё хушдоман мегӯяд, ки кор накун. Хай, ин зан маҷбур мешавад, ки кораша қатъ кунад. Анамиҷа савол: вақте ки корманд кораша қатъ мекунад, вай ҳуқуқ дорад аз ҳамин рӯзи қатъ карданаш бо корхона муроҷиат мекунад, ҳамун кӯмакпулиша то синни яксолаи шашмоҳагиша бо идома метиҳад, мегирад. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, ман фикр мекунам, ки пеш аз хотимаи барнома Фарзонаҷони мо ҳам аллакай медонанд ва аллакай ба хулоса омаданд, ки кай, дар кадом ҳолат, чӣ хел боз кӯдаки сеюми худро, насиб бошад, албатта, хуб, таваллуд ва ба воя мерасонед. Пешниҳод надоред? Саломат бошед, ташаккур. Хуб, дар фарҷоми барнома хулосаи имрӯзаи мо аз суҳбати барнома, аз суҳбати шумоён ин аст ва мо ба як хулоса омадем. Воқеан ҳам, корфармо мехоҳад, намехоҳад, ӯ вазифадор аст, ки барои зани ширдеҳ дар ҷои кор шароити беҳтарро фароҳам созад, зеро қонунгузорӣ инро муайян кардааст. Маълум гашт, ки на дар ҳама корхона ин талабот риоя мешавад. Фароҳам овардани шароити мусоид ба коргарзан барои шир додани кӯдак дар ҷои кор — ин мавзӯъ пеш аз ҳама қарзи виҷдон барои онҳое, ки дар амалӣ гаштани Кодекси меҳнат масъуланд. Боқӣ аз хотир набояд фаромӯш сохт: насли солим солимии генофонди миллат аст. Боқӣ, барои иштирокатон дар ин барнома сипос. То барномаи дигар дар паноҳи Худо бошед. Хайр.